ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинои канали Саудо ТВ. Имрӯз 18 марти 2026 сол 12 дона хона навор кардем. Нарх наво аз 145 000 сомонӣ тамошо кунем. дар имрӯза видео ҳастай хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ аз ҷумла аз шаҳри Ваҳдат, шаҳри Кулуб, шаҳри Турсунзода, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе, ноҳияи Панҷ ва дигар гӯшаву канори Торкистон навор кардем. Бо диққат тамошо кунем. баъдан барои қабули реклама шояд шумо ягон хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, офис, аппарат, компания, умуман чӣ молу чӣ маҳсулоти фурӯшӣ боша, дар WhatsApp муроҷиат бикунед, чунки дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мекунем. ҳатто омада аз пешам имкони навор кардан дорем. профессионали видеонавор дӯстон. мо наворро шурӯъ мекунем. Бо диққат то охир тамошо кунед. наворда лайк монед дӯстон. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд соле ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Торкистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародари азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дуэтажа хона ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дӯстон қарор дорад. ноҳияи Фирдавсӣ дар маҳаллаи Гулбутта пушти мағозаи дастраста қарор дорад. обши 2 этаж, 4 хона, кухни, берунда 2 ҳоҷатхона, 2 баня, ремонти замонавӣ, обсвети доимӣ, 6 дарахти мевадиҳанда, 740 000 сомон нарх. варианти алишӣ ҳаст ба сехонага болои сумтиян, яъне ки детажаи дӯстон ба сехонага, яъне ки шояд квартирара дар назар доранд, болои сум бутан мега алиш мекунем. телефоношон ахириш 21 лозим боша муроҷиат бикунен. 3 сотиқ замин, 2 этаж, 4 хона, шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбутта да қарор дорад. ана ҳами коттеж. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки 10 сотиқ замин дорад. 2 дар хона, деҳаи Запхозӣ, ноҳияи Панҷ, 265 000 сомон нарх. видеонавора дӯстон бо диққат хушрӯ то охир тамошо кунед. иншоалло оиди ҳар як хона маълумоти пурра метем бачо. хона иборат аз 2 ҳуҷра, калидор, душ дар дохили хона, 10 сотиқ замин, чойлоб мебошад дорад. ҳоҷатхона дар берун, ноҳияи Панҷ, деҳаи Запхоз. номерои телефон кор намекунад. дар WhatsApp дӯстон метонен бинависонен. дӯстон азиз, инами рақамҳои WhatsApp мегӯяд 35 36 дан муроҷиат кунед. 265 000 сомон боз муомила дорад дӯстон. хуб, маълумоти бештарша хитон бо далшӣ пурсида метонем дӯстон. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 155 000 сомон фурӯшӣ. 3 ҳуҷрага, 3 сотиқ замин дорад дӯстон. аз ами қисми ҳавлӣ фурӯхтестанд, хай сум дар кор. ассалому алайкум мардум, хонаи фурӯшӣ дорем, 3 сотиқ замин дорад, 3 дар хона.
یک خانهش 4x3، دو خانه دیگری 3x3، حمام، حجتخانه، چکدانخانه دارد. کمترک دیگر سودو دارد. срочно сум дар кор. шаҳри Кӯлоб хати роҳда қарор дорад. 155 000 сомон арзиш. серьёзни харидоро метонен ки муроҷиат бикунен. дар видео лайк намонда бошен, лайкотона гузорен. лайкҳои шумо сабаби тобравии навор мешавад. бисёриҳо мақсад дӯстон азиз эътибор наметаванд масъалаи лайк да тарафи дасти чап зинаки лайк мондагӣ. дӯстон нигоҳ кунед, агар намонда бошен лайкотона монен, далчи навора тамошо кунен. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. 245 000 сомон квартира дар ҳамин дом қарор дорад. видеоро бо диққат тамошо кунед. ассалому алайкум. срочно хона фурӯхта мешавад. хуб, срочно дӯстон хона фурӯхта мешавад. азиз, обши 40 квадрат, як хонага, этажи 6 дӯстон азиз. хуб, кадомитон да лозим бошад 245 000 арзиш дорад. боз муомила дорад азиз, яъне ки дар этажи 6 42 квадратни метр бача азиз. марҳамат, занг зад далчи маълумотша бигирен. рақами ахириш 10 245 000 42 квадрат дар ҳамин дом. баъдан ма ватсапи хидмат гузоштум барои қабули реклама. чизе ки дорен дӯстон, марҳамат дар ватсап рӯй кунен. шаҳр душанбе, кӯчаи исмоили сомонӣ мега. 42 квадрат 245 000 дар ҳамин дом дӯстони азиз қарор дорад. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ 650 000 сомон нархш. дар душанбе дар ноҳияи шоҳмансур, сеҳуҷрага, 2 сотиқ замин. хуб, ноҳияи шоҳмансур Назаршоев мега. 2 сотиқ, 3 хона фурӯхта мешавад. мактаб, садик, бозорча, поликлиника дар наздаш ҳаст. фавран савдо мешавад. хуб, 3 комната 2 сотиқ 650 000 сомон дар ноҳияи шоҳмансур, Назаршоевда қарор дорад. барои маълумоти бештар дӯстон метавонед дар рақамҳои ахираш 9900 муроҷиат бикунед дӯстон. хонаҳои душанбе назар ба дигар территорияҳо гарани қиматаи дӯстон, яъне ки фарқияти калон дорад. сентр да нархҳо қимат, участкаҳо қимат, ҳар як квадрат нархш яъне ки арзиши қимат дорад. талаботам бисёр дӯстон. одамое ки назди ҳавлигӣ хона мегӯянд, марҳамат, занг бизанед. ана ҳамин хона. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. нигоҳ кунед ака. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Худоё Раҷабов қарор дорад. 3 комната 6 сотиқ замин 299 000 сомон нарх. дар бораи хона маълумот метем далчи. обши дӯстон 3 ҳуҷра, масоҳати замин 10 сотиқа 6 сотиқа ташкил метиҳад. се хонаги фурӯшӣ дар деҳаи Пахтакор мега Нончемес аст ку бача азиз, бо шароитҳои хуб, аз ҷумла оғули 8x3, нонпасхона, ҳуҷатхона, кухни, баня дар дарун, калидори калон, гирди атроф маҳкам, 6 сотиқ замин. хуб, маълумоти бештарша дӯстон занг заред. обши хонаҳо мега 3 хона 130 квадратай 299 000 сомон. ана ҳами хонаи мо фавран фурӯшӣ. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад дӯстон. 149 000 сомон нарх. обши 3 ҳуҷра, масоҳати заминаш 5 сотиқ замин калон 149 000 сомон нарх. рақамошона мегзорам, занг бизанен. хона мега арзон. хона қарор дорад дар деҳаи Туто, аз дохили шаҳр 6 километр дур, наздикӣ ба шоҳроҳи Калон ва мактаб ва дигар хизматрасониҳо дӯстон.
149000 боз муомила дорад. деҳаи Туто ҳаст ку дар шаҳри Кӯлоб дар деҳаи Туто қарор дорад дӯстон. 149000 боз муомила дорад дӯстон. ҳаракат кардем хонаҳои арзон монем дӯстон. мо ами вазъият нигоҳ мекунем. ами масъалаи лайкҳои шумо сол боша, ҳадди аққал ами навори мо агар 150-200 лайк бигира, иншоалло бо далчи ҳами хеле хонаҳои арзон мегзорем бачаҳо. бетараф набошен. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. 278000 сомон квартира. этажи якум 2 ҳуҷрага 55 квадрат дар сеюм микрорайони шаҳри Турсунзода қарор дорад. срочна дар сеюм маҳалла духонага якум этаж 55 квадрат 14 дом мега. доми 14. хуб панелни дом, евроремонт, кондитсионер, кухни гарнитур, стенка, подвал, наздикии мактаби 98, ворисон мегӯянд, садик, стадион, клиника, хулоса ҷои зур. 278000 сомон боз муомила дорад дӯстон. марамат занг бизанед. шумо да дӯстон аз куҷо хона дар кораед? чизе ки дар кортоне фақат комментария кунед. ҳарчанд ки бо Саудо ТВ связ наброенам, лекин мо комментҳои шуморо мехонем. набисонен, одамои доштагиам бо рӯӣ мекунад дӯстон. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ дӯстон, назди ҳавлигӣ. 630000 сомон хонаи назди ҳавлигӣ. ду комната 5 сотиқ замин дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе. агароти калон 630000 нархи зур. 2 ҳуҷрага кухни дора, санузел мегӯянд, евроремонт, 5 сотиқ замин, об, свет ҳаст. аз мости гаи чорякорон то дома мега 3 километр. марамат дӯстон, маълумоти бештарша занг бизанед бигиренш. шояд ягон хона, замин, мошин, квартира чизе ки барои реклама дорен, дар ҳамин WhatsApp рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегзорам бачаи азиз. хуб далши чӣ гуфтанем бачаи азиз? ами вақте ки хона равон мекунен, квартира чизе ки равон мекунен, адресоша пранависонда рӯй кунед. масҷид, мактаб, бозор ино чанд қадр дур, наздик, кадом транспортҳо ҳаст нест, ҳуҷҷатҳо ҳаст нест, ҳамаша нависонед. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, 230000 сомон нарх якхонага квартира дар этажи ҳафтум бо масоҳати 46 квадрат. метавонед духонага кунен. 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд. телефоншо рӯи экрани шумо. мега ки фурӯшӣ дар этажи ҳафтум якхонага 46 квадрат, савдо бо пули нақд, срочна сум лозим. 230000 дар ҳолати яъне ки пад шпаклёвка, падабой кардагӣ дӯстон. стяжка, монтаж, шкатур, тирезаҳо, далши хитон мекунед. марамат занг бизанед бачаи азиз. ва дӯстон мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшимон. 299000 сомон квартира дӯстон азиз. як ҳуҷрага мега дар этажи шашум бо масоҳати 48 квадрат метр. шаҳри Ваҳдат дар бозорчаи Гулистон қарор дорад. хоб хона дар срочна фурӯшӣ дар бозорчаи Гулистон, масоҳат 48 квадрат, як ҳуҷрага дар шашум ошёна, доми 12 ошёна дар наздикии хона мактаб, литсей, садик, бозору мағозаву аптекаву магазино хулоса ки қарор дорад дӯстон. ҳуҷҷатош тариқи шартнома. барои маълумоти бештар дар рақамҳои WhatsApp ахираш 8311 метавонед муроҷиат бикунед дӯстон азиз. ҳамин Саудо ТВ дӯстон қабул мекунад ва эълон карда равон кардан мегирад. Саудо ТВ TikTok ҳам дорад, Telegram, Instagram, бо Саудо TG канал ҳам дорад, агентство канал ҳам дорем. хулоса ки наворои мо дар тамоми интернет меброяд. мегзарем ба 12-умин хонаи фурӯшӣ.
480,000 сомон арзиш тусон. дуҳуҷрага масоҳати 3 сотиқ замин дар шаҳри Душанбе дар Чорбоғ мега Обқулда қарор дорад. фурӯшӣ хона дар Чорбоғ, хона документош садфоиза, хона дар лаби роҳай, аз терминали таксиҳои Хуҷанд то хонара 4 километр растай. харидори аниқ занг занен, бо муомила дорам. хуб дӯстони гиромӣ, чизе ки бид ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондем оиди хона. дӯстон хай об светаш мега 24 соатай 480,000 арзиш дорад. баъдан навора ки ҷамъбаст кардем, чизе ки барои эълонам дорен, метонен дар WhatsApp муроҷиат бикунен. дӯстони азиз, ами телеграм канали Саудо ТВ-ра дар поискои телеграмтон нависонен Саудо ТВ, ами канали мо мебуранд. дӯстони азиз, иншоалло ки беҳтарин канал ай, беҳад пешрафтестай, хонаҳоам беҳад бисёрай.